бо дуруд ба якояки шумо бинандаи азизи радиои озодӣ, Шалои Гулхоҷа ҳастам боз дар рӯбарӯи шумо ва қабл аз он ки чун ҳамеша ба тақдими хабарҳои тоза шурӯъ кунам, мехостам ҳар яки шуморо дар алоҳидагӣ бо иди мубораки Қурбон табрик бигӯям ва дар ҳар куҷои дунё ки бошед бигзор баракат дар хонадони шумо бошад, имони комил дошта бошед, ихлоси қавӣ дошта бошед ва албатта рӯзгоратон обод бошад ва доим хабарҳои хубро барои шумо бигӯям. Ташаккур мегӯям ки имрӯз низ бо мо ҳамроҳ ҳастед ва ҳоло дар Прага соат 7 аст, дар Душанбе соат 10 ва тавре ҳам гуфтам дар Тоҷикистон имрӯз мусулмонон иди мубораки Қурбонро ҷашн мегиранд ва мутаносибан рӯзи истироҳатӣ эълон шудааст. Субҳи 21 август дар масоҷиди шаҳрҳои Душанбе ва дигар манотиқи Тоҷикистон намози иди Қурбон баргузор шуд. Ин маросим зери чораҳои амниятӣ ва пуриздиҳом ба назар мерасидааст. Тавре ҳамкорони мо аз Душанбе барои мо хабар доданд. Намозгузорон қабл аз вуруд ба масҷиди марказии шаҳри Душанбе аз назари нирӯҳои амниятӣ ва дастгоҳи ташхиси маводи тарканда ё фулузот мегузаштанд. Аммо ба фарқ аз солҳои гузашта, кормандони пулис бозам ба гуфтаи ҳамкорони мо ба намозгузорони ҷавон зиёд таваҷҷӯҳ намекарданд ва ба гуфтаи имомхатибҳо аз шоми гузашта масҷидҳо зери назорати қатъии кормандони пулис қарор дошт ва тавре ҳам медонед хуб ба фарқ аз солҳои қаблӣ иди Қурбони имсола низ масалан хеле пурбаҳс будааст ва аз ҷумла дар робита ба он ки ҳанӯз гуфта шуд ки бояд дастурхони мардум хеле пуршукӯҳ набошад ва мардум ба исрофкорӣ он иҷозат надиҳанд. Ва дар замони баргузории намоз таври ҳамкорони мо ҳам боз ҳам гуфтанд, имомхатибони масҷидҳо барои оромии Тоҷикистон дуо карданд ва рӯзи пеш Эмомалӣ Раҳмон бо як паёми телевизионӣ ба мардум муроҷиат кард ва бори дигар ба сарфакориву хайру сахо даъват намуд. Хуб, албатта иди Қурбон дар шароите баргузор мешавад ки ба гуфтаи сокинон чун солҳои пеш нарху наво дар бозор ба маротиб боло рафт ва ҳатто бузу гӯсфандон ҳам барои заб қимат шуданд. Мо дар ин бора рӯзи гузашта ҳатто як гузориш ҳам доштем. Шумо метавонед ин гузоришро дар Озодӣ видео канали махсуси мо дар YouTube тамошо кунед ва хабарҳои тозатаринро ҳамзамон мо дар сомонаи радиои Озодӣ гузошта истодаем ва шумо метавонед он ҷо бидароед ва ин хабарҳоро бихонед. Албатта мо иди Қурбонро пайгирӣ дорем ва дар барномаи хабарӣ барои шумо бозам тафсилот хоҳем дод. Рӯ меорем ба хабарҳои дигар, аз ҷумла ба Узбекистон ки як мақомдори баландпояи Вазорати умури дохилии Узбекистон ба радиои Озодӣ гуфт ки сарвазири ин кишвар Абдулло Орипов 20 август дар як садамаи мошин ҷароҳатҳои сабук бардошта ба шифохона интиқол ёфт. Ин мансабдор ки нахост номаш ошкор шавад гуфт хабари расонаҳо гуногун дар бораи садама ҳақиқат дорад ва мошини сарвазир Орипов соати 9 саҳари 20 август дар шоҳрои Бекобод Тошкент бо мошини дигар бархӯрдааст. Тибқи иттилои расида Орипов ба шифохонаи ноҳияи Бекободи канори Тошкент интиқол ёфтааст ва ҳаёти ӯ дар хатар нест. таҳқиқи ҳодиса шурӯъ шудааст. Дар Русия бошад муфаттишони ин кишвар таҳқиқи 3 ҳамлаи ҷудогона ба пойгоҳҳои пулиси ҷумҳурии Чеченистонро шурӯъ карданд. Дар ин ҳамлаҳо 1 афсарони пулис маҷрӯҳ шуданд. Гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ тавассути сомонааш масъулияти ҳамлаҳои 20 августро бар дӯш гирифтааст. Дар ҳамин ҳол раҳбари ҷумҳурии Чеченистон Рамазон Қодиров иддаои ин гурӯҳро беасос номида исрор меварзад ки даҳшатафканони Давлати Исломӣ дар ин ҷумҳурии Қавқози Шимолӣ на дастгирӣ доранд ва на пойгоҳи иҷтимоӣ. Вазири иттилоъоти Чеченистон гуфт ҳамлагарон ҳама наврас буданд, ҷавонтарини онҳо 11 сола ва калонтаринашон 17 сол доштааст. Ҷангҷӯёни исломии ин минтақа борҳо ба афсарони пулиси мусулмонони мӯътадил ва мансабдорони давлатӣ ҳамла карданд. Баъзе аз ин ҳамлагарон бо гурӯҳи даҳшатафкани Давлати Исломӣ ҳам байъат доранд. Мухолифин мегӯянд ки мақомоти Русия ва ҳукумати Қодиров дар баъзе ҳолатҳо иттиҳоми ҷангҷӯйро ҳамчун дастак ё баҳона барои таъқиби мухолифин истифода мебаранд. Хуб, бармегардем ба Тоҷикистон. Додгоҳи ноҳияи Исмоилӣ Сомонии шаҳри Душанбе як ронандаи 26-соларо барои даштном додани зани роҳгузар 10 рӯз аз озодӣ маҳрум кард. Рӯзи 17 август дар шабакаи иҷтимоии
фейсбук навори нашр шуд ки ронанда аз дохили мошин ҷавонзани раҳгузарро ҳақорат медиҳад. ин ронанда дар аввал аз зани роҳгузар хоҳиш мекунад ки ба мошини ӯ савор шавад ва вақти ҷавоби рад мегирад ба ӯ ҳақорат медиҳад. вазорати кори дохилии тоҷикистон бо нашри як хабар гуфтааст ронандаи бадахлоқ шаҳрванд лутфуллои муртазо сокини 26-солаи шаҳри ваҳдат буд ки тариқи мошини опел аср ғайриқонунӣ мусофир мекашид. ин наворо зоҳиран яке аз мусофирони савори ин мошин сабт карда дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кардааст ва бар асоси қарори додгоҳ лутфуллои муртазо ба майдаобошӣ муттаҳам шудааст. инчунин ин ронанда барои бигирифтани иҷозатномаи мақомоти ваколатдори давлатӣ ба мусофиркашонӣ машғул гарда барои амалаш бар асоси моддаи 510 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии тоҷикистон низ протоколи маъмурӣ нисбаташ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба суд ирсол карда шудааст. ин банди қонун аз 500 то 1000 сомони ҷаримаро пешбинӣ мекунад. моҳи гузашта як гурӯҳ аз занони сокинони душанбе аз муносибати дағал ва бадзабонии сокинон ба шаҳрдорӣ шикоят карда буданд. онҳо дар мактуби худ гуфта буданд ки ҷавонони бадахлоқ ки занону духтаронро бо бадаҳони озор медиҳанд зиёд шудааст ва бояд нисбати онҳо чораҷӯӣ кард. ҳукумати тоҷикистон бо қарори худ беш аз 9500 гектар замини масири лӯлаи интиқоли гази туркманистон чинро ба иҷораи ширкати сохтмонии Интер вогузор кард. ба ин тартиб шароити анҷоми кашидани ин лӯлаи газ фароҳам шуд ки баъд аз баҳрабардорӣ метавонад ҳамасола ба буҷети тоҷикистон миллионҳо доллар фоида оварад. эмомалӣ раҳмон раиси ҳукумати тоҷикистон ахиран қарореро имзо кардааст ки тибқи он 9500 замин муваққатӣ барои бунёди лӯлаи газ ба чин ҷудо карда мешавад. ба гуфтаи масъулони ширкати муштараки Trans-Tajik Gas Pipeline Company Limited дар тоҷикистон тибқи ин қарори ҳукумат қитъаҳои замин дар масири аз шаҳри Роғун ва навоҳии Рӯдакӣ, Лахш, Нуробод, Файзобод ва Рашт барои 49 сол дар ихтиёри ин ширкат вогузор карда мешавад. таъкид шуд ки дар ин масир сохтмони 47 нақб барои лӯлаи газ пешбинӣ шуда ширкат ҳуқуқ надорад ҳаққи истифодаи онро ба тарафи сеюм диҳад. ҳамзамон ҳукумати тоҷикистон қарор кардааст аз сабаби аз гардиши кишоварзӣ берун шудани ин миқдор замин ширкати Trans-Tajik Gas Pipeline Company Limited ба давлати тоҷикистон ҳудуди 415000 сомони ҷубронпулӣ ва хисороти истифодабарандаҳои заминро пурра пардохт намояд. тарҳи лӯлаи гази Туркманистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон ва Қирғизистон калонтарин тарҳи минтақаӣ буда дар сурати амалӣ шуданаш тоҷикистонро аз камбуди газ раҳо мекунад. раҳбарони Тоҷикистон ва Чин соли 2014 дар як маросим тугмаи оғози сохтмонро пахш карданд, аммо сохтмон шурӯъ нашуд. як хабари варзишӣ ҳам дорем. дастаи мунтахаби занонаи футболи Тоҷикистон дар бозии дуввумаш дар бозиҳои 18-уми тобистонаи Осиё дар Индонезия аз тими Чин низ бо ҳисоби 0-16 шикаст хӯрд. ин бозии даври дуввуми мусобиқот дар гурӯҳи Б 20 август дар варзишгоҳи шаҳри Палембанги Индонезия баргузор шуд. дастаи мунтахаби занонаи футболи Тоҷикистон дар аввали бозиаш аз тими Кореяи Шимолӣ ҳам бо ҳисоби 0-16 шикаст хӯрда буд. акнун дастаҳои Ҳонконг ва Тоҷикистон бидуни имтиёз мутаносибан дар ҷойҳои севуму чорум қарор доранд. дар даври севуми мусобиқот дар гурӯҳи Б ки 22 август барпо мегардад, мунтахаби Тоҷикистон бо Ҳонконг ва Чин бо Кореяи Шимолӣ рақобат мекунанд. дастаҳои мунтахаби Кореяи Шимолӣ ва Чин ки ба даври чорякниҳоӣ роҳ яфтанд барои ҷойи аввал дар гурӯҳ талош меварзанд. тимҳои Ҳонконгу Тоҷикистон бошад барои роҳхати севум ба даври баъди мубориза мебаранд. Ҳонконгро натиҷаи мусовӣ қаноатманд мекунад. умуман бояд гуфт ки то ҳоло варзишгарони 20 кишвар барандагони медалҳои бозиҳои 18-уми тобистонаи Осиё гарда, аз он ҷумла намояндагони 13 кишвар медалҳои тилло ба даст оварданд. аз кишварҳои Осиёи марказӣ варзишгарони Ӯзбекистон бо касби 7 медал дар ҷойи 10-ум, мунтахаби Қазоқистон бо касби 6 медал дар ҷойи 11-ум ва мунтахаби Қирғизистон бо касби 2 медали нуқра дар ҷойи 14-ум қарор доранд. вале варзишгарони Тоҷикистон, Туркманистон алон медал ба даст наоварданд. албатта умедворем ки метавонанд онҳо ақаллан як медалро ба даст биёранд. бинандаи азиз, ташаккур мегӯем ки моро ҳамроҳӣ кардед. идатон бори дигар муборак бошад ва баъд аз 3 соат дигар бо хабарҳои тоза ман шуморо мунтазир мешавам.